салом бинандагони азиз, барномаи ҳафт хабари ҳафта манзури шумост. дар аввал таваҷҷӯҳ намоед ба сархати хабарҳо. маргбортарин сол барои хабарнигорон дар минтақаҳои ҷангзада. норӯзигии 85% муштариён аз интернету алоқа. ба гурезаҳои афғон дар вилояти суғд кӯмакпулӣ расид. ихроҷи 22 муҳоҷир ва ҳабси 51 нафар дар Москав. қаҳрамонҳои нави бокси Тоҷикистон. соҳиби дипломи байналмилалӣ ба номи Шекспир шудани тоҷикистонӣ. ЮНЕСКО гузориши худро барои соли 2023 интишор кард. бахши маориф, илм ва фарҳанги Созмони Милали Муттаҳид ЮНЕСКО дар арзёбии солонаи худ соли 2023-ро маргбортарин сол барои хабарнигорон дар кишварҳои ҷангзада эълон кард. давоми соли ҷорӣ дар давлатҳои ҷангзада 38 хабарнигор кушта шудаанд. дар гузориши ЮНЕСКО ки 19 декабр нашр шуд, гуфта мешавад, ки теъдоди хабарнигорони кушташуда дар манотиқи ҷангзада дар муқоиса бо 3 соли ахир 2 баробар афзоиш ёфтааст. бар асоси маълумотҳои ин ниҳод, танҳо дар 3 моҳаи ахири соли ҷорӣ 27 хабарнигор дар манотиқи ҷангзада кушта шуданд. Одре Азуле, мудири кулли ЮНЕСКО, гуфтааст, ки ман ба ҳамаи ин мутахассисони расонаҳои хабарӣ арҷ мегузорам ва ҳама ҷонибҳои манфиатдорро бори дигар даъват менамоям, ки воситаҳои заруриро барои кафолати ҳифзи рӯзноманигорон ҳамчун шаҳрвандони ғайринизомӣ, ки дар қонунҳои байналмилалӣ пешбинӣ шудааст, сафарбар кунанд. бар асоси ин арзёбӣ, теъдоди зиёде аз ин хабарнигорон ва кормандони расонаҳо дар 3 моҳи ахир дар пайи ҷанги Исроил ва Ҳамос дар Ғаза кушта шудаанд. аз 7 октябр то ҳол дар Фаластин 19 мавриди куштори хабарнигорон ва кормандони расонаҳои хабарӣ, 3 ҳодиса дар Лубнон ва 2 ҳодиса дар Исроил сабт шудааст. дар Афғонистон, Камерун, Сурия ва Украина дасти кам 2 хабарнигор ва кормандони расонаҳо кушта шудаанд. теъдоди хабарнигорони кушташуда дар соли гузашта 28 нафар ва дар соли 2021 20 нафар будааст. аммо давоми ин сол таҳдидҳои дигаре алайҳи хабарнигорон аз ҷумла ҳамлаҳои ҷисмонӣ, ҳабс ва ё мусодираи таҷҳизот вуҷуд доштанд. бек сабур, сардори хадамоти алоқа, 2 моҳ ба ин суб бо роҳбарони ширкатҳои мобилӣ ва интернетрасон мулоқот мекунад. ба ширкатҳои хусусӣ иҷозаи воридоти интернетро медиҳад. бо ширкатҳои хориҷӣ ёдошти ҳамкорӣ ба имзо мерасонад, ваъдаҳои бесобиқа медиҳад ва барои санҷиши вазн ба манотиқи кишвар меравад. аммо ҳамоно суръати интернет ва сифати алоқаи мобилӣ дар саросари кишвар паст ва нигаронкунанда боқӣ мондааст. сардори хадамоти алоқа пас аз сафар ба вилояти Хатлон акнун дар пайи шикояти сокинон ба ҷамоати деҳоти шарораи шаҳри Ҳисор сафари корӣ анҷом додааст. сардори хадамоти алоқаро роҳбарони ширкатҳои мобилии Мегафон, Тисел ва Вилон ва Зедмобайл ҳамроҳӣ карданд ва аз ҷониби мутахассисон мониторинги сифати алоқа гузаронида шудааст. бек сабур бо шиносоӣ аз натиҷаи мониторинг сифати алоқаро дар ҳудудҳои ин ҷамоати деҳот ғайриқаноатбахш ва нокифоя хонда, аз фаъолияти ширкатҳои мобилӣ изҳори нигаронӣ намуд. зимни баррасии шикояти сокинон нисбат ба сатҳу сифати мавҷи алоқаи мобилӣ ба масъулин супориш дода шуд, ки дар муддати кӯтоҳ истгоҳҳои базавии иловагӣ насб карда шавад, навиштааст Сомонаи хадамоти алоқа. қаблан дар моҳи октябр бек сабур масъулинро муваззаф карда буд, ки дар як ҳафта минтақаҳои беинтернетро рӯйхат кунанд ва баъди муҳлати муқарраршуда ӯ натиҷаи кори онҳоро пурсон шуд. аммо натиҷаи кори мутахассисон расонаӣ нагардид ва маълум нашуд, ки дар ин феҳрист кадом шаҳру навоҳӣ дохил гардидаанд. ҷамъияти Ҳилоли Аҳмари Тоҷикистон ба оилаҳои гурезаҳои афғон дар вилояти Суғд кӯмаки якдафинаи пулӣ расонид. дар ин бора Суғд Ньюз хабар медиҳад. ба иттилои манбаъ, ба 39 оилаи афғон дар ноҳияи Ҷаббор Расулов ва 3 оила дар шаҳри Панҷакент 1190 сомонӣ кӯмакпулӣ дода шуд. маблағи умумии кӯмак 49980 сомониро ташкил додааст. ҳадафи аслии кӯмак дастгирии қишрҳои осебпазири аҳолӣ ва беҳбуди шароити зисти онҳо, аз ҷумла оилаҳои шаҳрвандони Афғонистон мебошад, ки бар асари вазъ дар кишвари худ гуреза шудаанд, зикр кардааст намояндаи ҷамъияти Ҳилоли Аҳмари Тоҷикистон дар вилояти Суғд. паноҳандагони афғон дар ноҳияҳои Ҷаббор Расулов ва Панҷакент дар доираи лоиҳаи суратбахшӣ ба фаъолияти минтақавӣ дар шароити буҳрони башардӯстона ва тиббӣ, ки аз ҷониби ҷамъияти Ҳилоли Аҳмари Тоҷикистон амалӣ мешавад, кӯмак гирифтаанд. дар бозори Садовод, бузургтарин бозори шаҳри Москав, муноқиша сар зад ва нисбати 73 нафар иштирокчиёни он парвандаи маъмурӣ боз шуда мавриди баррасӣ қарор гирифт.
хадамоти муштараки додгоҳҳои Москав дар иттилоаш дар бораи аз куҷо будани ин 73 нафар чизе нагуфтааст, вале бино ба иттилои дарёфтӣ аксарияти онҳо зодагони тоҷикистонанд, ки шоми ҷумъа дар бозори Садовод бо пулис ба хотири ҳимоят аз як таксирони тоҷикӣ дастгир шуда вориди баҳс шудаанд. бо қарори додгоҳ 51 нафар бо ҷурми итоат накардан ба амри пулис ба ҳабси маъмурӣ гирифта шуда, 22 нафари дигар бо ҷурми вайрон кардани қонунҳои муҳоҷират ба ихроҷи маҷбурӣ аз қаламрави Русия маҳкум гардида ба боздоштгоҳи муҳоҷирон фиристода шуданд. нашри русии МК рӯзи 19 декабр хабар дод, ки мақомот шахсияти боз 5 иштирокчии дигари муноқишаро муайян карданд, ки 4 нафари онҳо мард ва якеаш зан буда, ҳамаашон зодагони Тоҷикистонанд. дар чемпионати Тоҷикистон оид ба бокс, ки аз 12 то 17 декабр дар Душанбе баргузор шуд, қаҳрамонҳои нави бокси Тоҷикистон маълум шуданд. дар ин бора Федератсияи бокси Тоҷикистон хабар медиҳад. манбаъ мегӯяд, дар мусобиқа, ки байни занону мардон доир шуд, 175 муштзан иштирок намуд, ки 57 нафари онҳоро занон ташкил медиҳанд. Федератсияи бокси Тоҷикистон ба ғолибону ҷоизадорон дар баробари медал ҷоизапулӣ низ тӯҳфа намуд. аз ҷумла ба барандагони медали тилло 5000 сомонӣ, нуқра 3000 ва ба барандагони медали биринҷӣ 1000 сомонӣ тақдим шудааст. аз ҳисоби ғолибон тими мунтахаби Тоҷикистон таъсис ёфт. онҳо дар мусобиқаҳои интихобии олимпик, ки нимаи аввали соли 2024 ба нақша гирифта шудааст, инчунин дигар мусобиқоти байналмилалӣ ширкат меварзанд. бояд гуфт, ки дар байни қаҳрамонҳои бокс Давлат Болтаев дар вазни зери 92 кг ва Миҷгона Самадова дар вазни 57 кг дар бозиҳои Осиё рохати бозиҳои олимпии Париж 2024-ро ба даст оварданд. иттиҳодияи умумиҷаҳонии нависандагон, ки марказаш дар шаҳри Мюнхени Олмон қарор дорад, бо пешниҳоди шӯрои ҳайати таҳририяи тазкираи адабиёти муосири халқҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил ба адабиётшиноси маъруфи тоҷик Абдурахмон Абдуманнонов дипломи байналмилалӣ ба номи Шекспирро сазовор донист. бори аввал аст, ки адиби тоҷик ба чунин дипломи сатҳи баланд мукофотонида мешавад. чунин ҷоизаи шоиста ҳосили заҳматҳои сазовори эҷодии адабиётшинос Абдурахмон Абдуманнонов мебошад. дар диплом омадааст, ки иттиҳодияи умумиҷаҳонии нависандагон шарики ташкилоти байналмилалии ЮНЕСКО дар маҳфилҳои Муниш ва Мюнхен мебошад, ки қитъаҳои Аврупо, Америкаи Шимолӣ ва Ҷанубӣ, Осиё, Африқо, Австралия ва Антарктидаро фаро мегирад. инҷо расидем ба фарҷоми барнома. хайр.